ассалому алайкум мухлисои канали Саудотиҷӣ. ҳама каса бардурои азиз созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. дар имрӯза навор гӯш кинен ки чӣ роӣ кардагиам ва чира гап мезанам. мошин замин роӣ кардаги нестанд, ки хонаҳои заминӣ ганда арзон роӣ кардаган. хонаҳои заминӣ сар мешавад аз шаҳри Сор, ноҳияи Хуросон, ноҳияи Ёвон, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Варзоб ва як хонаи заминӣ бардурои азиз 38 000 сомон ай. аввали видеода мисол ака овозаш намекунам, видеоро то охиша тамошо кун, мефаҳмӣ ки даки ҷо ай. квартираҳои арзон астаи ана ай шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, шаҳри Левакан ва шаҳри Кулоб ва дигар чизои арзонам роӣ кардаган. марҳамат видеои имрӯзаро ба қазиқ то охиша тамошо ки зури бад омадаги айда. аз ки ҷо хона замин квартира дар кӯрай дар комментария бинависед, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен, метавонед ки ватсайп ма дарои кунед, ма барои харидоро я рекламаи созиш мекунам. мисли ҳар вақте аддон лайкира бичқен, касе меҳмон бошен дар канали мо подписатсия кунед. рафтем ака. дӯстони азиз, пешай навора сар кардани як компания хуба ба шумо тавсия метавам. грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нарх бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. салому алайкум апоҳоу хоҳарони азиз, ҳамаи шумо занҳои хонашини меҳрубонро ба компанияи Фабелик ба кор даъват мекунем. ҳама намуди корҳои компанияи Фабелик ба шумо бепул нишон дода мешавад. апоҳоу хоҳарони азиз, шумо дар хона нишаста бо тариқи телефон метавонед пули худро ба даст биёред. апоҳоу хоҳарони азиз, шумо агар регистратсия ва кор кардан нахоҳед, марҳамат номерои дар болои экран буда доставка ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ва Москва дорем. шумо агар чизҳои лозимаи худро дархост кунед, дар муддати 3 рӯз метавонед доставкаи худро қабул кунед. ҳама мо коргарони занҳои компанияи Фабелик шумо занҳои меҳрубони хонашинро интизорем. бардурои азизам ака мегзарем ба якум эълони имрӯза. ба қызиқ то охири видеоро тамошо кунед. ихоне десен заминаи қарордора дар ноҳияи Варзоб, кӯчаи Дугоба. 6 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ, ремонт кардагӣ 100% мега хонаҳо, овуш 20 метр дуртарай, дастхати миёрӣ. свет дошта, ҳуҷҷатош 100%, нархш бардурои азизам 90 000 сомон мега. 90 000 сомон. касе харидор бошен арзон мешавад. соҳиби хона гуфтагия ки илтимос беҳуда занг назанен. бардурои азизам пули урусиқати 505 000 рубл мешидай. марҳамат касе дар хона дар кор аз ноҳияи Варзоб занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. ихоне десем бардурои азиз қарордора дар ноҳияи Хуросон, дар Расвеч будай, дар лави раи калонай хона 10 сотиқ заминда 3 дар хона қати кайлдорш кардагӣ. хонаҳои дидесем бардурои азиз ремонт дора. бо дар бари хона фундаментҳои як хонаи 5x3, кайлдор, баня, ошхона, анҷонхона, дегдонхона, фундаментош рехтагиоз бо дастурат мебинед. овсвеч мега ҳамавақт ҳастай. нарша бардурои азизам 135 000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешавад. пули урусиқати 770 000 рубл мешидай. дута номерои Тоҷикистон шамондагим, номерои поёнгиш имо ватсап дора. занг зада маълумоти бештара бигирем. видеои пешнар аҳамият додам, гуфтанд ки ай шаҳри Ваҳдат хонаҳои заминӣ арзонтар бонен. бардурои азиз, ин як хонаи заминӣ арзон мо дароӣ кардам, бо диққат гӯш кунед. ин хонаи десен қарордора дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Симиганҷ, кӯчаи Севако.
6 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ ва як хонаи времянкаи дига ҳам дора. Як хонаш мега ремонти гизала кардагӣ. Бардураи нами хонаш ремонти фасони замонавӣ дора. Як подвали дига ҳам доштай овсвеч ҳастай уҷатош 100% тайёрай. Нарша бардураи азизам 170,000 сомон мега. арзон мешава. пули уруси қати 980,000 рубл мешидай. номеро шамондагим номерои Россияша имо WhatsApp дора. зангзда хонаи арзон аз шаҳри Ваҳдат бихарен. دوستم اجاتات تمام شده. اگر میخوای گرنس اگذاری غمگین نباش. با نمره در اکران بده زنگ بزن. کمپانی اکای شمزین کمپانی بوارنو که خدمت رسانش در درجه عالی سابقه کاری 10 ساله داره. کمپانی اکای شمزین میتونه که شما را از مسکو و از مسکوفسکی ولایت گرفته به گرنس برده و برازگی علاق برمیگردونه. دوستان ماشینای زمانوی ان سطح خدمت رسانش خوبه. مراجعت کنین. از نام کانال ما گپ زنین تخفیف ایلاوگی میشوه. با شما روی صفحه. дӯстони азизам хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен, дар комментиро нависен Саудотиҷӣ ба пеш. ихонаи дисен бардураи азиз қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Фурқат. 5 сотиқ заминда 3 дар хона қати калдорош кардагӣ, овсуед дора, хонаҳо без ремонтан, фақат як хонаш шкатур кардагиай. дар пеши масҷид, мактаб, магазин, банк наздик бидай, сентри Фурқат дай мега. ноҳияи Ёвон, сентри Фурқат. хона дар ҷои беҳтарин қарор дора. нархш бардураи азизам 110,000 сомон мега. 110,000 сомон. касе харидор бошен савдо мешава. пули уруси қати 620,000 рубл мешида. бардураи азизам ду та номерои телефон шамондагим, номерои поёнгиш имо WhatsApp дора. зангзда хонаи арзона аз ноҳияи Ёвон бихарем. бардураи азизам мегзарем ба эълони навбатӣ. ихонаи десем бардураи азиз қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи аэропорт. 6 сотиқ заминда 3 дар хона қати калдорош кардагӣ, ремонти замонавӣ дора. хонаҳо овсвеч ҳастай уҷатош 100%. дарахтои мевадиҳанда ҳам доштай. гирди хона се тарафш маҳкамай, дарвозаи фасон часпондагӣ. хона бардураи азиз ба чизи чораш фурӯхта мешидай. нархиш 140,000 сомон мега. ремонти фасоне ки ба дараҷаи олӣ шайда 140,000 сомон. хонаи арзон бардураи азиз чӣ хеле гуфтам дар ноҳияи Хуросон, деҳаи аэропорт шуда. 140,000 сомон. пули уруси қати 800,000 рубл мешидай. номерои телефони поёнгиш имо WhatsApp дора. номерои бологиш номерои Тоҷикистонай. касе дар хона дар кор боша аз ноҳияи Хуросон занг зада бихарен. хонаи фасоне ки хидмдан маъқул шид, пул мешид, ҳозир мехаридамаш да. бардураи азиз чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам, як хона ҳастаи 38,000 сомон. бисёрат бовар накардан. гуфтан ки саграча барои просмотр иҷра дурӯғ гуфтисай. не шеруинар ҳам чизе ҳастай конкрет ниша гуфтан дар кор. гӯш кунед на шеруинар. и хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. як комната дора. 6 сотиқай деҳаи Уртабизда. хона мега ремонташ коробка бидай. хай мисол ки одамои ҳастанд ки шароит надоранд. бардураи азиз ҳам хели хонаҳо ҳам мисол дар кор аишонада. ремонташ коробка хай мегири, як камтар ободиш мекунӣ. 6 сотиқ як дархона. нархиш 38,000 сомон таргават мекуна. пули уруси қати 210,000 рубл мешидай. марҳамат, занг бизанед. дӯстони азиз, ака мегзарем ба квартираҳои арзонак. бо диққат гӯш кунед. квартираҳо да гузаштем. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. духонага дар 1 метраш қарор дорад. 38 квадратни метрай. домои пешина хона ремонт кардагӣ. ҳисоби квартира мега ки хона дар маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин бидай. дар якум ошёна духонагай.
мақсад таъмири хуб мебошад таъҷилан фурӯхта мешавад, яъне ки срочни фурӯшӣ будаи бардурои азизам нархиш 155,000 сомон мега арзон мекадай. пули урусӣ қати 900,000 рубл мешидай. ду та номраи тоҷикистон шамондагим, касе харидори аниқ бошен занзда квартираи арзонаи шаҳри Кӯло бихарен. маҳаллаи Шамсиддини Шоҳинда будай. ина бардурои азизам бо як квартираи арзони дига. хотири квартираҳои арзон бардурои азиз лайкора фаромӯш накунен. касе меҳмон бошен подписатсия кунен, битонен ҳамин видеоро поделитсия кунен. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Левакан, пештара номаш Сарбандай. касе намедона духонага дар 4 этаж қарор дорад, 49 квадратни метрай. домои пешина хона ремонт кардагия. соҳиби квартира мегӯяд ки хона 49 квадратай дар маркази шаҳри Левакан ҷойгир будай. нархиш 180,000 сомон арзон мекуна. пули урусӣ қати 990,000 рубл мешидай. харидорои аниқ занзда квартираи арзонаи шаҳри Левакан бихарен. пештара номаш Сарбандай. бардурои азизам маҳна мегӯем ки шаyd душанбе квартираи арзон бубон. бардурои азиз ин як квартираи арзонак мо ба қаб кардем, гӯш кунен. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 2 этаж қарор дорад, 35 квадратни метр. райони Айни Гарадо гуфтагиай. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мегӯяд ки як хонагаи фурӯшӣ бо чизу чораш воқеъ дар шаҳри Душанбе, гаи пушти бозори Балхда, канечкаи маршрути 47 ва автобуси 81 мисол ҳамин территорияда будай. нархш бардурои азиз 200,000 сомон арзон мекуна. пули урусӣ қати 1,170,000 рубл мешидай. харидорои аниқ занзда маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара номаш Қурғонтепай. як хонага дар 1 этаж қарор дорад, 38 квадратни метрай. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ воқеъ дар шаҳри Бохтар, рӯпарои телевизиони Хатлон. таъмир дорад, термос, кухни, гарнитур, шкаф, парда, трезор пластик будай, решотка доштай. хона дар якум ошёна ҷойгир аст. фавран фурӯхта мешавад, яъне ки срочни бардурои азиз фурӯшӣ будай. нархиш 200,000 сомон арзон мекуна. пули урусӣ қати 1,170,000 рубл мешидай. номрои тоҷикистонай. касе дар квартира дар кораи шаҳри Бохтар, пештара номаш Қурғонтепа. харидори аниқ бошен, занзда маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизе, мебад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз киҷое ки хонаҳои заминӣ, аз киҷое ки квартираҳои арзонроӣ кардан ҳаракат кардам, барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. бардурои азиз, махъул шуда бошед, дона лайкира биҷихен, касе меҳмон бошен подписатсия кунен, битонен ҳамин видеоро имо, ватсап чи сайте дорем поделитсияш кунен. раҳмат барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои аҷоиботона менависен. бардурои азиз, аз киҷое ки хона, замин, квартира намондам, дар комментария бинависен. ман арзонтар ёфтам, дар канал мемонам. ва дӯстони азиз, касе то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима тамошо карден. бардурои азиз, гапа бисёр намекунем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дастгириро фаромӯш накунед. хаяка.